бовар надоред, лекин писар ҳеҷ гоҳ дар ҳаёташ соҳиби телефони мобилӣ набуд ва чуноне ки мебинед, ҳамсинфони ӯ Дустонаш хостанд каме ӯро шод кунанд ва ҳамаи онҳо каме маблағе ҷамъ карда якҷоя ба ӯ телефон туҳфа карданд. бубинед чӣ қадар хурсандӣ дар чашми ӯ. ин ҷавон то ҳолбоварияш намеояд ки ҳамсинфони ӯ ба ӯ ин туҳфаро карданд. ӯ хело дар ҳаяҷон аст ва мехоҳад кушода бо чашми худ бубинад ин ҳақиқат дорад ё на. ӯ шарм дорад, сабаб барои ӯ ногаҳонист. хело хуб, чунки дили касеро хурсанд кардан ин хело кори бузург аст. барои ҳамин дӯстон кӯшиш карда рафиқони худро, наздикони худро, дилҳои ӯро хурсанд гардонед. ташаккур барои тамошои ин сабт. худо ҳофиз. Ребята, если хотите приобрести смартфон, скачайте приложение Muslim Market. Можно в айфоне, можно в андроиде. А также по этому номеру можете заказать. Доставка по всей России.